ассалому алайкум ба ҳама подписчикои саудотҷ ва мухлисои бачаи ачкидор. Бардруи азиз афашкӯа макаса созен тинҷен саломатиётон хубай вақтотон хушай. Имрӯз 27 июли соли 2025 1,000 рубли урусӣ баробар ба 118 сомонӣ. дар имрӯза видео мошинҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзона қабул кардагӣ мози якта барои шуморо нархушона гап мезанем. Бардруи азиз, шумо то охири видеоро тамошо кунен. Хаяк ягон хонаи заминие, мисол ягон мошина, ягон квартирае яке махкур мешава, метавонед ки ай ҳами видео номерошда занг безанен, харидорӣ мекунед. ва барои дастгирии мо ҳам бардруи азиз як дона лайки бепала бишқен. касе дар канали мо мисол бори аввал тамошо кардесен, форатон ки мисол видеои ма телефони шумо даврава дар канал подписатсия кунед. Мерем ака. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, لبای мошиноро дидед? ها دیدم Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ها бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. Борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. Ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدین این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنین در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین بار خودش میآمده. бардруи азизу мегзарем ба якум эълони имрӯза. марҳамат гӯш кунед. квартираи арзона, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, чораҳаи файзобод, доми ана ҳоҷи эргаш мега, доми ҳоҷи эргаш. бардруи азиз, доми 11 этажаи дуҳужрага квартира дар 11 этаж қарор дорад. ремонти квартира замонавия чихелек десен, овсвеч дуюмӣ ҳастай, ҳуҷҷато шартнома бидай. мактаб бардруи азиз 400-500 метр дурай. мешава ки бо чизи чораш буфурӯшем ё мешава ки бе чизи чораш буфурӯшем. сони азиз, чихеле ки харидорда махулай мега. бардруи азиз, нархи квартирае ки тамошо кардесен 450 000 сомонӣ мега. 450 000 сомонӣ. бардруи азиз, ана соҳиби квартира гуфтагия ки форашон мисол чизи чораш места, форашон мисол чизи чорамона мегирем гуфтагия. 450 000 сомонӣ. марҳамат харидораи аниқ занг бизанед. бардруи азиз, эълона давом метем. шумо канали саудотҷ бачаи ачкидорро тамошо кардесен. як хонаи арзони дига аз шаҳри ваҳдат гап мезанем. бардруи азиз, бо диққат гӯш кунед. ана хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, деҳаи одилӣ. ай дарвозаи ромид 5 километр дурай, ай сентри ваҳдат 6 километр дур будай. 5 сотиқ заминаи 4 дар хонаи фасони хушрӯ кардаги чихелек дастурат десен. хона бардруи азиз 5 сотиқай ҳуҷҷатош да 4 сотиқ бидай. як кухни, як ҳаммом доштай, овсвет дора мега, ҳуҷҷатош 100%. то пеши хонара асфалт айдсони азиз, яъне ки ба мошин агар то хонара биёй, то пеши хонара асфалт бидай. ана параи хонада боғ дорад. сони азиз, мақсад ана дарахтои мевадиҳанда ҳам бисёр доштай, боғ доштай, мақсад параи хонада. нархи хонае ки тамошо кардесен 150 000 сомонӣ мара гуфтагу. 150 000 сомонӣ. бардруи азиз, агар шумо занг бизанем бигӯед ки номероро ай канали саудотҷ гирифтам, бо барои шуморо арзон мекуна. нархи астраҷида метавонед ки Toyota Camry бихарӣ бачаё чабоди хат гӯш кӣ. Toyota Camry 2 солаш 2008, сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 кор мекуна. газ арзон шудаги. бардруи азиз, ҳами 10 та мезани, бовар ки безор мешавӣ гаштана. сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 кор мекарда, мотораш 2.4, коробкаш автомат. печка кондитсионериш кор мекуна. балонош 70%, хадавоиш мега нав кардагим, хадавоиш зури баде. сони азиз, ҳуҷҷатош як ана тахминан 7-8 моҳ дига мондагия ҳисоб гирифтагиай. утилизатсия ҳам дорад. сони азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри боғтар. нархи мошин 77 000 сомонӣ мегаанд. бардруи азиз, номерои телефонош аст, номерош билайне, дар рақамо ватсап ҳам дора. марҳамат занг бизанед.
бардури азиз элон давом метем барои дастгирӣ кардани канали Сауду Теҷе як дона лайки бепала биҷахен. касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен. агар ягон кас мошин, хона, квартира ё ягон чиз дигар барои фурӯш дошта бошен, метавонед ки ҳамин кардаги танҳо дар WhatsApp равон кунен. мо дар видеои оянда рекламаи зурш мекунем. занг бизана ҳамаи маълумота мисол ба телефон, мисол маълумоти пурра ба телефон метавам. бардури азиз чӣ хеле гуфтен хона дар ноҳияи Вахш, нархи хонае ки тамошо кардесен 150,000 сомонӣ. харидор бошен бардури азиз бо арзон мекуна. числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақттар боша занг бизанен, номерои телефону шастай ремонт доштай. нархи зур айнакӣ. комментария видеои пешнар аҳамият додум, гуфтанд ки ай шаҳри норак хона бимонен. марҳамат бардури азиз нагӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри норак, деҳаи кибили нав. 5.5 сотиқ заминаи дар хона кардагӣ ремонтш миёна будааи чуни азиз. ана соҳиби хона ана маълумот додагие ки ҳавлии фурӯшӣ воқеъ дар деҳаи кибили нави шаҳри норак қарор дора. 5.5 сотиқ замин хонаи муваққатӣ мега, яъне ки времянка сохта шудааст. барои маълумоти бештар занг бизанед ба телефон мефаҳмонам гуфтагия бардури азиз. нархи хонае ки тамошо кардесен ана 210,000 сомонӣ мега. 210,000 сомонӣ бардури азиз. хулосаи хеле нархи навора фақат дар ҳамин канали Сауду Теҷе мебинед. марҳамат, касе харидорен занг бизанед. касе бардури азиз шашум элона тамошо кардесам га киҳо акаи Сауду Теҷе тамошо кардесам давом иште. бардури азиз квартира фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, ана кӯчаи Шамсиддин, нависаги район Шамсиддин. бардури азиз як хонага квартира дар якум этаж қарор дорад, 29 квадратай. ана квартира ремонт дорад. чӣ хеле десен соҳиби квартира маълумот додае ки хонаи истиқоматӣ дар ана назди стадиони Навда қарор доштай, маркази шаҳри Кӯлоб. якум ошиёна дастёни азиз. нархи квартире ки тамошо кардесен 198,000 сомонӣ мега. 198,000 сомонӣ. арзон мекунад намекунад нависагӣ нест. харидори аниқ числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақттар боша занг бизанед. бардурие ки апашкое ки квартираи шаҳри Бохтар гуфта будед, марҳамат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, назди мактаби Аминҷон. як хонага квартира дар якум этаж қарор дорад, 43 метри квадратӣ. доми навастройка квартира ремонти нав кардагӣ будааи. соҳиби квартира маълумот додагие ки як хонага дар якум этаж бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад. квартираи хубай, ҷош хубай чуни азиз, дар назди мактаб, садиқ, донишгоҳ, хулоса беҳтарин хона. як хонагай хонаош калон калони хушрӯи чуни азиз. нархи квартире ки тамошо кардесен 350,000 сомонӣ мега. 350,000 сомонӣ. касе харидори аниқ бардури азиз занг зада маълумоти бештара аз соҳиби квартира бигиред. ана бардури азиз касе ки сума ҷамъ кардагиен квартираи арзона барои шуморо ёфтем. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур. як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 26 метри квадратӣ. доми навастройка квартира ремонти нав кардагие. соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагие ки квартира дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, як хонага 4 этаж. ремонташ нав будааи чуни азизнакӣ. нархи квартире ки тамошо кардесен 310,000 сомонӣ. 310,000 сомонӣ. касе харидори мардури азиз ана числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша занг бизанед, бо арзон мекунад. хай бардури азиз, акҳо, додаро, апо, хоҳаро, иба навори ана мошин, хона, квартираҳои имрӯза. аз куҷое ки мисол мошин, хона ё квартираҳои арзонак морӯӣ кардан ҳаракат кардем барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтем. фикр мекунем ки хай нархҳои соз буд. бардури азиз ана барои пешравии мо як дона лайки бепала бишкен. касе дар канали мо меҳмони бардури азиз ҳатман подписатсия кунед, ки мисол ман видеои нав кардам, телефони шумода мерава. ва агар ягон кас мошин, хона, квартира, ягон магазин чизе ки барои фурӯш дошта бошен, ҳамин рақамода танҳо дар WhatsApp бинависем. бардури азиз мо чизе ки мо дароӣ мекунем, мо дар видеои оянда мисол насиб боша иншоалло рекламаш мекунем. ана бардури азиз то охири видеоро агар тамошо кардагӣ бошен, дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо кардем. хаяк.
ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.